расман муҳориба барои камарбанди БМФ дар вазни сабук. Ҷастин Гейҷи бо рекорди 25-4 зидди Макс Холлоуэй бо рекорди 25-7 рӯзи 14 апрел дар турнири UFC 300. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. мураббии Арманд Царукян Марсос Дамата боварӣ дорад ки Чарлз Оливейра аз Ислам Махаҷев дида хатарноктар аст. биёин суханҳои ин мураббиро гӯш мекунем. ба мо муҳорибаи унвонӣ надоданд, лекин ба мо рақиби легендаро доданд. ин шахс ҳатто аз Махачев дида хатарноктар аст, чунки ӯ дар ҳама мавқеъ хатарнок аст. ӯ зарбазани хуб аст ва ӯ ҷуҷитсои беҳтарин дорад. ба фикри ман ӯ беҳтарин финишор дар тарихи UFC аст. ғалабаи фаврӣ дар муҳориба зидди Оливейра эълони калон мешавад ва ҳамон вақт дар ягон кас шубҳа пайдо намешавад ки Арманд довталаби рақами 1 аст, чунки Чарлз Оливейра Ҷастин Гейҷиро шикаст дода буд. агар мо ба он ҷо баромада ва Оливейраро фавран шикаст диҳем, пас ман фикр мекунам ки онҳо пеш аз Гейҷи муҳорибаи унвониро аввал ба Арманд медиҳанд, гуфтааст Дамата. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни Арманд Царукян ва Чарлз Оливейра рӯзи 14 апрел дар турнири UFC 300 баргузор мегардад ва акнун чӣ гуна ки медонем муҳорибаи Гейҷи ва Холлоуэй низ дар ҳамон турнир баргузор мегардад. ва дӯстон, шахсан ман фикр мекунам ки ҳамин гуна ташкилот ният доранд ки кадоме аз онҳо ғалабаи дурахшон ба даст биёрад ҳамон рақиби чемпион мешавад. ба фикри худи шумо дӯстон, дар ин муҳориба киҳо ғолиб шуда метавонанд? метавонед фикрҳои худро нависед. шаби гузашта ташкилоти ACA расман хабар доданд ки рақиби Аъзам Ғафоров дар якдуфинали гран-при вазни 57 килограмми ACA чемпиони ин вазн Қурбан Гаджиев осеб гирифт ва аз гран-при даст кашид ва албатта ки муҳорибаи ӯ зидди Аъзам Ғафоров низ барҳам хӯрд. ва ташкилоти ACA эълон карда гуфтанд ки барои Аъзам рақиби дигар ёфтанд ва ба наздикӣ номи ӯро эълон мекунанд. ва дӯстон, бояд гуфт ки касе ки рақиби Аъзам нашавад, онҳо барои роҳат ба финал меҷанганд. ғолиби ин муҳориба ба финал баромада барои камарбанд ва $1 миллион муҳориба мегузаронад. барои ҳамин дӯстон, интизори номи рақиби нави Аъзам мешавем ва мо албатта ки ба Аъзам сабр ва барор хоҳонем. шаби гузашта варзигари ҷавон ва бебохти тоҷик Самандар Муродов ба Абудаби сафар кард ва айни замон ӯ дар Абудаби қарор дорад. бояд гуфт ки аллакай рӯзи 20 январ Самандар Муродовро муҳориба зидди варзигари узбек Бобур Қурбонов интизор аст. муҳорибаи онҳо дар турнири UAR Warriors 46 мегузарад ва чорум муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. худи ҳозир Самандар Муродовро вазнкамкунӣ ва худбарқароркунӣ интизор аст. ва дӯстон, биёед якҷоя дар зидди ҳамин навор Самандар Муродовро дастгирӣ мекунем, чунки ӯ барои мо шумо мухлисони тоҷик доимо муҳорибаҳои дурахшон нишон медиҳад ва аллакай бори сеюм аст ки ӯ муҳорибаҳоро дар муддати кӯтоҳ қабул карда истодааст. аз ҳамин сабаб мо низ ба ӯ дастгирии худро нишон медиҳем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависен, дар канали мо обуна шавен то боздид хонобуду сарбаланд бошен.